Добро пожаловать в радиохолл нового радио. Прямо сейчас. Живая среда на новом. Салом арз мекунем ба кули шунавандагон ва ҳамзамон нафароне ки айни замон моро тамошо карда истодан. Ново насаби ман Мубарриз Усмонов. Ин аст радиои Нав мавҷи 95.5 FM Душанбе, Хуҷанд, Хорух, Қурғонтепа. Саломи махсуси моро қабул намоед. ин барномае аст ки пайвастагӣ дорад бо мусиқии зинда ва ҳамкори кулли ин шоу барнома. Ин барномае ки пайвастагӣ дорад бо мусиқии зинда, бо санъаткорони асил, ширкати мобилии Тисел мебошад. Худ ёзир аз ҳар як шумо танҳо як хоҳиш дорам. Ман ҳам аллакай ин корро кардам. Ворид мешавем ба смартфонҳои худ. Ҳаст замимаи махсус ки ном дорад Тисел Music. нигоҳ кунед. Ман аллакай ин замимаро боркашӣ кардам дар телефони худ, дар App Store ё ин ки ҳамзамон Play Market метавонед ки замимаи Tissel Music-ро боркашӣ кунед ва метавонед зиёда аз 15 миллион мусиқиҳоро гӯш кунед ва пеш аз ҳама ва шавқовар аст дар он аст ки нигоҳ кунед, вақте ки шумо интернет надоред, ин ё мусиқии дӯстдоштаи худро боркашӣ кардед, яъне ки скачат кардед, метавонед ки дар вақти набудани интернет дар режими офлайн ҳам гӯш кунед. Дар режими онлайн бошад, боз ҳам гӯш кардани мусиқӣ барои шумо бароҳаттар мешавад. Tissel Music ҳатман боркашӣ кунед. акнун тавозуни Тисселро аз ҳудуди Русия пурра кардан мумкин аст. барои анҷом додани пардохт зарур аст ки замимаи Сбербанк онлайнро насб намоед. таи чанд сония пардохт интиқол дода мешавад. Тиссел ва Сбербанк ин хидматрасониро бидуни ҳеҷ гуна комиссия пешниҳод месозанд. 0%. ғамхорӣ дар ҳаққи наздикон ва пайвандон, сарфи назар аз масофа. имрӯз дар меҳмонии мо нафаре ки зиёда аз 10 сол мешавад дар олами мусиқии тоҷик аст. Нафаре ки ҳам мусиқачии касбӣ, ҳам сароянда, ҳам оҳангсоз. Умуман ин нафари ҳаматарафа аст ва як чизи шавқовари дигар аст ки бисёри нафарон намедонанд. Ин нафар додари азизи Нигина Амонқулов мебошад. Як қарсак имрӯз дар меҳмонии мо Хусрав Амонқулов. қарсакҳои шумо. Хусрав, ман шуморо хушомадед мегӯям ба радиои Нав. Метавонед саломи худро ба кулли шунавандагони мо расонед. Маромад. аввал саломи худамро ба кулли шунавандаои радиои Нав мерасонам. Хусрав, шумо муддати муайян хомӯш будед дар олами мусиқӣ. Намедонам сабабаш дар чӣ бошад ва сабабаш дар чӣ буд ки масалан буданд лаҳзаҳое ки шумо дар гурӯҳи Хуршед будед, бисёр машҳур будед дар вилояти Суғ, дар Тоҷикистон ҳам гӯем хато намекунем ва якбора тақрибан 3-4 соли наздик фаъолияти эҷодии шумо бениҳоят ҳам суст шуд. Барои чӣ? рости мо аз соли 2008 гурӯҳи Хуршедро оғоз карда будем. ягон хеле проблема нашудааст байни мо, ягон вайне. ҳама бо 1-2 сол кор кардему ва ҳама аз паи зиндагии худаш мисол то ҳоло кор мекунем, бо ҳоло нақша дорем ки сурдои нав запис кунем. имрӯз то ҷое ки ман медонам шумо бори аввал таронаи нави худро муаррифӣ мекунед. Бале. ин кадом тарона аст? Оҳанги ки аст? Шеъри ки аст? шеър аз Лоиқ Шералӣ аст. оҳанги худам аст бо номи дар оғӯшам биё. дар оғӯшам биё. Ин таронаро бори аввал ба таври зинда танҳо шунавандагони радиои Нав гӯш мекунанд. Рафтем Хусрав Амонқулов бо таронаи Нав гӯш мекунем. дар оғӯшам биё эй дилбари ман, навозиш кун дили ғампарвари ман, вагарна дар суроғи ишқи шоир пушаймон мешавӣ баъди сари ман, вагарна дар суроғи ишқи шоир пушаймон мешавӣ баъди сари ман. بیا تا من در آغوشم بمیرم، گناهکاری گناه پوشم بمیرم، در این دوران که عاجزی شیار است، غلامی حلقه بر گوشم بمیرم، در آن دوران که عاجزی شیار
آغوشم بیا ای دلبری من بیا ای دلبری دیروزه من بیا ای مونس و دلسوزه من بیا ای مونس و دلسوزه من بیا ای لالی من فیروزه من بیا ای لالی من فیروزه من در آغوشم بیا ای دلبری من نوازش کن دلی غم پروری من وگر نه در سراغی عشقی شایی پشیمان میشوی بدی سری من وگر نه در سراغی عشقی شایی پشیمان میشوی بدی سری من аҳсан воқеан таронаи хуб аст сипоси бе поён мегӯем барои хусраво монқулов як чизи дигар чихеле ки шумо гуфтед соли 2008 шумо гурӯҳи хуршедро яъне ки якҷоя созмон дода будед дар он гурӯҳ фаъолият карда будед то гурӯҳи хуршед фаъолияти эҷодии шумо чӣ гуна оғоз шудааст кадом вақт ман соли 2003 дар коллеҷи санъати ба номи содирхон ҳофиз дохил шудам баъд дар он ҷо бо ҳамин дӯстонам фаридунҷону хусравҷон ки ҳамноми ман аст мо шинос шудем дӯстӣ пайдо кардем баъд ман шавқ доштам хеле мехондам гитара ки ҳамҷоба баъд онҳоро мехондам баъд маслиҳат кардем як суруд мехонем кани чӣ хеле мешавад ба мухлисон баъд аввал ҳамун суруди ки ҷоно гуфта мехонем ҳамна хонда будед сабт кардем баъд дидем ки хай шунавандон насх қабул карданд баъд маслиҳат кардем ки хай як гурӯҳ месозем баъди ҳамун суруд то ҳамун сурудро забт кардан мо вай набудем вақте ки тарона баромад уман кай шумо фаҳмидед ки машҳур шуд тарона хе кӯчоба мерафтем охи радио пастани радиои тироз буд дар хуҷанд ҳамун радио ҳама вақт ҳама ҷо бозороба бисёр мо худамон намедонем ҳама ҷо паҳн шудагӣ буд ҳамон таронае ки шуморо машҳур карда буд ки ном дошт ҷоно худи ҳозир ҳамонро иҷро мекунед гӯш мекунем якҷо чӣ гуфтед рафтем таронаи ҷоно ки як замон бениҳоят машҳур буд дар тоҷикистон ҷоно ту кай меоӣ ту кай меоӣ ту кай ҷоно аз ман ҷудоӣ аз ман ҷудоӣ ҷудо бисӯхтӣ хонаи чашмро шикастӣ шишаи дилро ҷоно ту кай меоӣ ту кай меоӣ ту кай ҷоно аз ман ҷудоӣ از من جدایی جدا برای من وفا کردم و کویم سجده ها کردم ولی از من جدا بیرفتی و جانی من جفا کردی ҷоно ту кай меоӣ ту кай меоӣ ту кай ҷоно аз ман ҷудоӣ аз ман ҷудоӣ ҷудо чӣ бахт аст ин чӣ паймон аст ки عشقم در گریبانم چه
جونو تو کی میایی تو کی میایی تو کی جونو از من جدایی از من جدایی جدا аҳсан мегӯям барои Хусрав Онқулов. Бисёр таронаи зебо. Як савол дорам. Насаби шумо дар иҷодиёти касбии шумо ягон кӯмак мекунад, ягон дастгирӣ мешавад вақте ки мегӯед ки ман Амонқулов ҳастам? ё ки не? Бисёр вақт ҳатто намефаҳмонам ба фикрам. Не хай худо бошкур маст медонам. Як нуқтаи муҳими дигар, вақте ки шумо 2008 машҳур шуда будед, Нигина Амонқулов он вақт на он қадарам машҳур буданд. Ҳамин чиз буд, бале? Бале. Аммо имрӯз мебинем ки Нигина Амонқулова баъди аз 2 соли ба фикрам ҳамон вақти соли 2010-2011 аллакай бениҳоят машҳур шуданд ва ягон кас дар оилаи шумо ҳам чунин шӯҳрати Нигинаро интизор набуд, ҳатто тасаввур ҳам намекард. метавонед нақл кунед аз ҳамон вақт ки чӣ гуна шудам ин ҳолат ва шумо аллакай як санъаткори муваффақ касбӣ ва яку якбора Нигина шуморо гузаштанд? медонед ман вақте ки донишгоҳи Хуҷандро хат кардам, баъд бояд ки консерватория меомадам. Консерватория омадам споридаму гашта завоҷ некардам. Бо ин ки мо гурӯҳ будем ку. Бо онҷа рафтам ки мақсад бо корумоя давом диҳем гуфта. ҳамон вақт Нигина як худаш танҳо буд дар ин ҷо. баъд падарам гуфтанд ки рав охи онҷо рафта надакор, ту бояд ки хати Нигина бошӣ, чӣ хеле ки набошад ӯ духтарбача аст мисол. гашта бо душанбе омадам. хай ки нав қадам мемонд, чӣ барномаҳое мешуд, хай як ҷоя мерафтиму ҳам хеле ман фақат коктейл хнадител мегаштем. фаҳмо. Бисёр хуб. Хусрав, дар кадом жанрҳо шумо бисёртар суруд месоред? Кадом жанр барои шумо зиёдтар писанд аст? ба ман жанрҳои рости гап ҳиндӣ. ин жанри дӯстдоштаи шумо аст. илҳом мебахшед. аз ҳама жанр биёед интар мекунем. худи ҳозир ягон таронаи ҳиндиро ба таври зинда иҷро кунед барои шунавандагони мо. малаш гӯш мекунем. тумсе пяр ҳе. рафтем. मैं शायर तो नहीं, मैं शायर तो नहीं, मगर ले हंसी जब से देखा मैंने तुझको मुझको शायरी आ गई. मैं शायर तो नहीं, प्यार का नाम मैंने सुना था मगर प्यार क्या है ये मुझको नहीं थी खबर. प्यार का नाम मैंने सुना था मगर प्यार क्या है ये मुझको नहीं थी खबर. मैं तो उलझा रहा उलझनों की तरह, दोस्तों में रहा दुश्मनों की तरह. मैं दुश्मन तो नहीं मगर ले हंसी जब से देखा मैंने तुझको मुझको दोस्ती आ गई. شبیبی تو دلم غرقی علم بود بعد ازتم تا سحرگان قلم بود. شبیبی تو دلم غرقی علم بود بعد ازتم تا سحرگان قلم بود. چکیده خونی دل بروی گل زیب مهری تو در سینه غم بود. من عاشقی تو هم دلم خون به تو دل و دلدار عاشقی زار جوانیم میرود من عاشق تو نی. беҳтарин версияи тоҷикиаш аз худатон аста ба фикрам. бале. бисёр хуб. ман дар интернет дар кадом сомона дар ёдам нест як таронаи дигари ҳиндиро гӯш карда будам. ин таронаи машҳур аст кинофилми Вири Зар ба фикрам буда. бале бале. беҳтар намунро камтарашро иҷро кунед барои мо. рафтем. जानम देख लो
मिट गई दूरियां मैं यहाँ हूँ यहाँ हूँ यहाँ हूँ यहाँ जानम देख लूं मिट गई दूरियां मैं यहाँ हूँ यहाँ हूँ यहाँ हूँ यहाँ कैसी सरहदें कैसी मजबूरियां मैं यहाँ हूँ यहाँ हूँ यहाँ हूँ यहाँ तुम छुपा ना सकोगी मैं वो राज हूँ तुम छुपा ना सकोगी वो अंदाज हूँ गुमजुदा हो जो दिल में तो है राहो क्यों मैं तुम्हारी ही दिल की तो आवाज हूँ देखती हो मुझे देखती हो जहाँ मैं यहाँ हूँ यहाँ हूँ यहाँ हूँ यहाँ जानम देख लो मिट गई दूरियां मैं यहाँ हूँ यहाँ हूँ यहाँ हूँ यहाँ ва чунин сурудҳои ҳиндӣ шумо бисёр мехонед. Шахсан худатон забони ҳиндиро медонед ё ки не? ростигам не. Не, а? Инро ислоҳ кардан лозим аст хатогиро ҳатман. Як нуқтаи муҳими дигар, мо мехоҳем ки дар бораи ин чиз маълумот пайдо кунем. Кадом асбобҳои мусиқавиро шумо метавонед ки навозед? дуто рубо Пианино. пианино метавонам. фаҳмо. Бисёр хуб. Соли 2018 ҳамроҳ бо сарояндаи афғон Меҳдӣ Фаррух шумо дуэт бо номи Нармак сароида будед. Барои мо шавқовар аст ки шумо чӣ гуна бо Меҳдӣ шинос шудаед. Ин пешниҳоди кӣ буд ки шумо ҳамроҳ сурди дувоза иҷро кунед? рости гап ин пешниҳоди дӯсти ман буд азимҷон. Меҳдӣ бо дигар кас мехонд ин сурда. Ин бояд ки бо Валиҷон Азизов хонад буд ин сурда. ҳамон вақт чӣ хел шуду ман хай мо якҷоя будем. بعد ولیجان عزیزов کجا کار داشتن چی بودن نبودن با فکرم در تاجیکستان چه خیلی شد بعد دوستم همون آدمایی از اینجا با زنگ زده میگفتن که چو کردی و خیلی کی ساعت میکنیم گفتن که یک تا دوستی من هست همینجا به همون میخونه است گفتن همون کس من پیش اومدم بعد با یک چیز عجیبی شد که پیش از کنسرت ما را جزدن آمدیم بعد راستی گپ مهدی خیلی سلام علیک کردیم بعد اون مهدی کمتر خیلی زیغ شد که این چه خیلی میخونده باشد من این مثال نمیدونم باید که با ولیجان ثبت میکردیم این چه خیلی شد بعد دوستی من خاطر نشوید خاطر نباشید شما زیغ نشوید همون استودیو رویم با میبینید بعد تو همون استودیو رفتن اکون من دلم چی شد که چه خیلی میشم این با اکون مرده کم زیغ شد خیلی در آمدیم یکم مهدی زبط کرد بعد دویم من در اومدم بعد هم خیلی یک بار سرودو هم خیلی موندم یک بار خوندم برو اومدم بعدن مهدی اوجه دیگر خیلی اوجه چیروز شده ای من نمیدونستم که تو خیلی در تاجیکستان خیلی میخونند و خیلی نو هم خیلی گفته بعد همجا بعد سلام علیک کردیم و بعد شناس شدیم و خوب که دیگه کنسرت گرزوندیم بتونید یکم پارچه همین ترانه رو اجرا کنید خودی بله بسیار نه یک پارچه نرمک نرمک چادر بالا کدی نرمک نرمک چادر بالا کدی کمک کمک سرم پیدا کدی کمک کمک عاشق شیدا کدی کمک کمک رویت بالا کدی کمک کمک عاشق شیدا کدی بسیار ترانه خوب و در یوتیوب هم аз назаргузорониаш зиёд аст, яъне ки просмотри зиёд ҳам дорад. Мо дар бораи таронаҳои кӯнаи шумо ҳарф задем ва шахсан ман мехоҳам ки ҳамун таронаи машҳуре буд ки нозанин аз ғами ту ман. Бисёр ин тарона барои ман ҳам писанд аст ва агар шумо имрӯз зид набошед ҳамин таронаро агар иҷро мекардем дар барномаи имрӯза ман фикр мекунам ки бисёр хуб мешуд. Таронаи машҳури Нозанин дар радиои Нав ба таври зинда. Хусрав Амонқулов.
نازنین از غمی تو من دیوانه گشتم گردی شمی روی تو من پروانه گشتم تو رو من صدا کردم براحت من وفا کردم یاد بکن از من چی افسونه چی جادویه نمیدانم عشقت ناگهان بگری گریبانم نازنین از غمی تو من دیوانه گشتم گردی شمی روی تو من پروانه گشتم تو رو من صدا کردم براحت من وفا کردم یاد بکن از من بمیرم چشمکانت رو نگاهی مهربانت رو زی من خوش در کی میدانه زبانت رو نازنین از غمی تو من دیوانه گشتم گردی شمی روی تو من پروانه گشتم تو رو من صدا کردم براحت من وفا کردم یاد بکن از من بسیار خوب بسیار زیبا تشکر میگیم خسرو برای شما سلام علیکم تشکر برای چنین اجرایشی زیبا ادامه دارد برنامه محیط زنده در رادیوی نو همکاری کلی برنامه محیط زنده این از شرکت مبیلی تیسل خود حاضر وارد شد با پلی مارکت و اپ استور و زمینه مخصوص که نام دارد تیسل میوزیک آن را برکشی کنید در این زمینه برای نفرانی که دوست می‌دارند موسیقی را گوش کردن رو واقعا هم ترانه‌های زیاد هستند همزمان ترانه‌های تاجیکی و همزمان ترانه‌های خارجی انگلیسی روسی ازبکی در ترکی دیگر زبان‌ها قریب که زیاد از 15 میلیون موسیقی برای شما تیسل میوزیک در اپ استور و پلی مارکت خود حاضر از تلفن خود میتونید که برکشی کنید акнун тавозуни тиселро аз ҳудуди русия пурра кардан мумкин аст барои анҷом додани пардохт зарур аст ки замимаи сбербанк онлайнро насб намоед таи чанд сония пардохт интиқол дода мешавад тисел ва сбербанк ин хидматрасониро бидуни ҳеҷ гуна комиссия пешниҳод месозанд 0% ғамхорӣ дар ҳаққи наздикон ва пайвандон сарфи назар аз масофа хусрав дар ояндаи наздик нақшаҳои эҷодӣ чӣ гуна ҳастанд мо чиёро аз шумо интизор шавем худо хат аз сурудҳои тоза эҷод иншоалло ки бо клипҳо худо хат дар соли 2020 бисёр нақши калон дорем агар худо хат нағз барояд клипҳо нағз шавад худо хат ният дорем консерт монем дар душанбе бале мо муваффақият хонастем хусрав барои шумо дар корҳои эҷодиятон ман бисёр боварӣ дорам ва умедворам ҳастам зеро ки шумо нафаре ҳастед ки воқеан нафари соҳибкасб умуман сарояндаҳо зиёд ҳастанд аммо нафароне ки соҳибкасб ҳастанд мусиқачии асил ҳастанд чунин нафарҳо дар ҳақиқат ҳам кам ҳастанд ва шумо воқеан як нафаре ҳастед ки шуморо сарояндаи ҳаматарафа гуфтан мешавад зеро ки шумо ҳам навохта метавонед ҳам иҷро карда метавонед ҳам метавонед оҳангҳои худро эҷод кунед ва ҳатто шеърҳоятонро ва бояд ки чунин нафарони соҳибистеъдод доимо
шӯҳратёр бошанд доимо машҳур бошанд доимо дар мобайни мардум маҳбубияти хосаи худро дошта бошанд ва фикр мекунам ки бо таронаҳои нав бо клипҳои нав бо консертҳои нав шумо метавонед ки дили мухлисони худро ки дер боз интизор буданд як фаъолияти пурраи шуморо ки шумо бо шиддат кор кунед ва боз дар рӯи саҳна бошед ҳамаи онҳоро шод мегардонед. Ман ташаккур мегӯям ки имрӯз вақт ҷудо кардед омадед ва дар охир ман фикр мекунам ки таронаи модарро иҷро мекунед ва бо ҳамин мо барномаи имрӯзаро ба итмом мерасонем. хуб айё модар пеши поят саҷда орам айё модар ту ҳастӣ дуо гӯям айё модар пеши поят саҷда орам айё модар ту ҳастӣ дуо гӯям туи пушту паноҳам туи қиллаи рӯям айё модар айё модар ҳазорон достона туи модари ҷонам айё модар айё модар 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 айё модар пеши поят саҷда орам айё модар ту ҳастӣ дуо гӯям беҳтарин ташаккури зиёд мегӯям барои шумо хусрав барои чунин таронаҳои зебо сипоси бепоён. Ин буд барномаи муҳити зинда меҳмони махсуси мо Хусрав Амонқулов. Хайр то ҳафтаи оянда. Ин буд барномаи муҳити зинда. Раҳмат. Новое радио. Новое радио. Все только начинается.